салом алейкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. имрӯз дар навор гап мезанем дар мавзӯи тоҷикони Узбекистон. мавзӯъ ва навори омода карда бисёр ҷолиб аст, то охираш тамошо кунед, бисёр баҳра мегиред. рафтем. тоҷикон дар Узбекистони имрӯза дуввумин гурӯҳи бузурги этникии Узбекистон мебошанд. омори расмӣ ҳиссаи тоҷиконро дар шумораи аҳолии Узбекистон тақрибан 5%, яъне 1,600,000 нафар арзёбӣ мекунад, вале мувофиқи маълумотҳои оморҳои ғайрирасмӣ, шумораи тоҷикони Узбекистон аз 2-3 то 6 миллион нафар мерасад. забони тоҷикӣ низ барои аксари сокинони ин кишвар ҳамчунин забони модарӣ қабул шудааст. ҳамчунин бисёре аз шаҳрвандони тоҷикзабони Узбекистон дар шиноснома миллаташон ҳамчун узбек ба қайд гирифта шудаанд. ин алалхусус дар минтақаҳои Самарқанд, Бухоро, Фарғона, Сурхандарё ва Қашқадарё маъмул аст. ин падида пеш аз ҳама ба вижагиҳои сохтори миллии шӯравӣ тавзеҳ дода мешавад. вақте ки ҷумҳурии шӯравии социалистии Узбекистон таъсис ёфт, аҳолии тоҷикзабон ба таври оммавӣ маҷбурӣ ҳамчун узбекҳо сабт мешуданд ва сиёсати минбаъдаи узбеккунонӣ ё узбексозӣ дар Узбекистони соҳибистиқлол идома ёфт. аз ҷониби дигар, ин номуайянии худшиносии тоҷикон дар берун аз давлати миллӣ ва муносибати прагматикӣ муайян кардани миллатро инъикос мекунад, яъне миллати тоҷик алалхусус берун аз Тоҷикистон ҳисси худшиносии комил надошта, то он ҳадде иттифоқ нест, ки ҳимоя аз худшиносии миллӣ кунаду худро ба осонӣ ба намояндаи дигар миллат накунад. агар оддӣ карда гӯем, халқи тоҷики берун аз давлати миллии Тоҷикистон иттифоқ нест ва ин сабаби тақлидкории тоҷикон ба дигар миллатҳо мегардад. узбеккунии тоҷикони Узбекистони имрӯза ин идомаи раванди таърихии тӯлонии туркикунонии халқҳои Осиёи Миёна, алалхусус тоҷикон, аз давраи шӯравӣ мебошад ва мақсади пантуркистони Осиёи Марказӣ ин туркикунонии дигар халқҳои Осиёи Марказӣ мебошад. забони форсӣ-тоҷикӣ аз ҷониби дигар забонҳои туркӣ низ таҳрик карда шуд. масалан, шаҳри қадимаи Марви форсӣ сар карда аз асри 17 ба забони туркманӣ гузаштанро оғоз кард. ин раванд хусусан дар асри 19 шиддат ёфт ва танҳо бо таъсиси ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон бо элитаи форсизабонон манъ карда шуд. аммо имрӯз шаҳри форсизабони Марв дар ҳайати Туркманистон қарор дорад. имрӯзҳо дар Узбекистон забони тоҷикӣ мақоми хеле маҳдуд дорад. ба муассисаҳои таълимии сатҳҳои гуногун дарс додан, рӯзномаву маҷаллаҳо нашр кардан иҷозат дода шудааст. аммо ба ин нигоҳ накарда, тамоюли устувор барои ҷойивазкунии тадриҷии он боқӣ мемонад, яъне метавонад оҳиста оҳиста нобуд шавад. ақаллияти тоҷикони Узбекистон алалхусус дар шаҳрҳо майл ба паҳншавии сеҷонибаи фаъолонаи забони русӣ, узбекӣ, тоҷикиро нишон медиҳад. азбаски аҳолии узбек ки дар як зерзамини эронӣ ташаккул ёфтаанд ва барои тоҷикон аз ҷиҳати фарҳангӣ қариб якхела мебошанд, ҳамроҳшавии онҳо ба ҷомеаи узбекӣ бидуни душвориҳои ҷиддӣ сурат мегирад. дар ноҳияи сохи вилояти Фарғонаи Узбекистон, ки дар дохили Қирғизистон қарор дорад, яъне анклав аст, 99,4% аҳолияшро тоҷикони этникӣ ташкил медиҳанд. ин тақрибан 75,000 нафар аст. дар ноҳияи сохи тоҷикнишин ҳар ҳафта маҷалла бо забони тоҷикӣ чоп мешавад. дар ин ноҳия 24 мактаби миёнаи умумӣ, 2 литсей ва 2 коллеҷ бо забони дарсдиҳии тоҷикӣ амал мекунанд. ҳамчунин расонаҳо, мактабҳо, литсейҳо, коллеҷҳо ва шуъбаҳои донишгоҳӣ бо забони тоҷикӣ дар баъзе минтақаҳои Сурхандарё, Самарқанд, Бухоро, Намангон ва дигар минтақаҳое ки аҳолии тоҷикнишини зич доранд кор мекунанд. дар маҷмӯъ дар соли 2010 дар Узбекистон 256 мактаби миёнаи тоҷикӣ фаъолият мекард. ҳиссаи тоҷикони этникӣ аз рӯи минтақаҳои Узбекистон аз рӯи оморе ки мақомоти худи Узбекистон пешкаш кардааст чунин аст. дар вилояти Сурхандарё 234,000 нафар,
дар вилояти Самарқанд 232 000 нафар, дар вилояти Намангон 169 000 нафар, дар вилояти Фарғона 154 000 нафар, дар вилояти Қашқадарё 126 000 нафар, дар вилояти Тошканд 113 000 нафар, дар вилояти Бухоро 51 000 нафар, дар вилояти Андиҷон 37 000 нафар, дар вилояти Ҷизах 24 000 нафар ва шаҳри Тошканд 22 000 нафар тоҷик омадааст. бори дигар такрор мекунем ки ин омори расмии пешкашкардаи худи мақомоти Узбекистон аст, вале чӣ хеле ки гуфтем мувофиқи оморҳои ғайрирасмӣ миқдори тоҷикони Узбекистон ба маротиб зиёд аст. тоҷикони маъруфи Узбекистон инҳоянд: Садриддин Айнӣ, нависандаи шӯравии тоҷик; Зиёдулло Шоҳидӣ, оҳангсоз ва устоди шӯравии тоҷик; Боқӣ Насриддинов, шоир, мунаққид, адабшинос, тарҷумон, академики фахрии Академияи илмҳои Узбекистон; Қосимов Муҳаммадҷон, актёри кино ва театри тоҷик, ҳунарпешаи халқӣ, Иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ; Ҳамроев Эргаш, яке аз бунёдгузорони синамои Узбекистон ва аввалин иҷрокунандагони нақшҳои асосӣ дар узбекфилм; Ҷамолов Абдулҳамид, дорои ордени Шараф; Абулқосим Деҳотӣ, нависандаи тоҷик; Ҷалол Икромӣ, нависандаи тоҷик, нависандаи халқии Тоҷикистон; Тохтасин Мирзоев, қаҳрамони Иттиҳоди шӯравӣ; Амиралӣ Саидбеков, қаҳрамони Иттиҳоди шӯравӣ; Гулчеҳра Сулаймонӣ, шоираи тоҷик; Пайрав Сулаймонӣ, шоири тоҷик; Сотим Улуғзода, нависанда ва драматурги шӯравии тоҷик, классики адабиёти муосири тоҷик, узви вобастаи Академияи илмҳои Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон; Фатҳ Ниёзӣ, нависандаи тоҷик, нависандаи халқии Тоҷикистон; Ҳабиб Юсуфӣ, шоири советии тоҷик, тарҷумон ва мунаққиди адабист; Тешабой Одилов, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ, снайпер, шумораи 114 кушташудаи фашистро тасдиқ кард; Дадақузиев Додохон, арбоби давлатӣ, ҳокими аввалини ноҳияи Навбунёди Сох; Солиев Тухтасин Солиевич, доктори илмҳои тиб, профессор, корманди шоистаи тандурустии Ҷумҳурии Узбекистон; Ёрматов Ҳабибулло, соҳибкори маъруф, роҳбари корхонаи Сухчашма, узви шӯрои сиёсӣ; Комилов Иброҳим, устои Сафол, лауреати мукофоти давлатии ИҷШС, ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Узбекистон; Сатторов Ҳакимҷон, кулолгар, устои наққош, кулолгари меросӣ, сафоли маъруф, вориси сулолаи Сатторовҳо; Нишонов Бобоҷон, устои сафол, наққош, ҳунарпешаи халқии Ҷумҳурии Узбекистон; Шарофиддин Юсупов, устои сафол, наққош, академики Академияи санъати Узбекистон. имрӯз муносибати Тоҷикистон бо роҳбарии Шавкат Мирзиёев бо Тоҷикистон бисёр гарм ва дӯстона аст. баъди оне ки Шавкат Мирзиёев президенти Узбекистон таъин карда шуд, ӯ сарҳадҳоро бо Тоҷикистон, ки солҳо аз тарафи Узбекистон баста буданд, боз кард ва тоҷикону узбекони наздисарҳадӣ аз ҳарду тараф баъди ҷудоии беш аз 10-сола боз бо ҳам дидор карданду рафтуомадро оғоз карданд. ҳамчунин ҷониби Узбекистон имрӯзҳо ки пандемияи коронавирус оламро фаро гирифтааст, аллакай якчанд маротиба мешавад ки ба Тоҷикистон кӯмаки башардӯстона аз ҷумлаи доруворӣ ва маводҳои антисептикӣ ва муҳофизатӣ, контейнерҳои мобилии саҳроӣ барои хоби беморон, мошинҳои ёрии таъҷилӣ ва маводҳои хӯрока аз ҷумлаи орду равған ва ғайра равон кардааст. ин шаҳодати сиёсати башардӯстонаи президенти Узбекистон нисбати халқу давлати тоҷик мебошад. мо халқи тоҷик аз ин кӯмакҳои давлати ҳамсоя хеле миннатдорем ва қадрдонӣ мекунем. худо кунад ки муносибати бародаронаи давлат ва халқи тоҷику узбек то абад ҳамин тавр гарм бимонад. ташаккур барои диққататон дӯстони азиз. ба канал обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, лайк монед, наворро тақсим кунед бо дӯстонатон ва фикри худро дар комментария нависед. хайр дар паноҳи худо бошед.